Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ман мехоҳам яке ай беҳтарин маҳсулотои ширкати Атомира шумода пешниҳод кунам. Интимни гел барои занҳо беҳтарин чизай. Ҳама таваллутое ки шумо мехоҳед ҷавобгӯ анамин маҳсулоти Корея. Шумо медонед ки Атомир корейская компания. Бисёр вақт ман мегӯям ки дар бораи ҳамин маҳсулот метавонед аз Google фаҳмед, барои ки Google як майдони озоде ки одамо фикрашона менависанд. Мисол вай дурӯғ нест. Дар бораш бихонед, бифаҳмед. Дар душанбе в наличии ҳастаем, метавонед рақамҳои рӯи экрана бинависед ва дар бораш пурра маълумот метиҳем. Ҳамаш ай гиёҳҳо тайёр карда шудагиак беҳад эффекти хуб дорад, нархшам гарон нестай ва борои Атомира худтон медонед ки ба дараҷааш хубай сифатшон. Оиди закази анамин гел шумо метавонед рӯи экрана рақамода бинависед. Мо шумода ҳамаша пурра мефаҳмонем. Бор наличии душанбеда ҳаст.